салом дӯстон, мо ба шумо як тиҷорати беназиро ба хароҷоти кам ва фоидаи калон пешниҳод мекунем. Тиҷорате ки ҳама метавонад бидуни ягон дониш ва қобилияти махсус кушояд. Фурсати худро аз даст надиҳед ва видеоро то охираш тамошо кунед. Аввалин 3 дақиқа вақтро сарф кун барои яке аз бизнесҳои осонтарин ва муваффақтарини сол, ки шояд тиҷорати даромадноки шумо дар соли оянда гардад. ин маҳсулот Aston Sea мебошад, ки ба шумо имкон медиҳад, ки ба воситаи савдои оддӣ фоидаи хеле калоне ба даст оред. Aston Sea моеъ беназир аст, ки ба ҳар як ронанда имконият медиҳад, ки шишаҳои мошинашро аз облои муҳофизат кунад. ин моеъ дар сатҳи молекулавӣ амал мекунад, яъне ки шумо Aston Sea-ро дар шишаи мошинатон мепошед ва ин имкон медиҳад, ки аз облой ва барфу ях шишаҳои мошинро нигоҳ дорад. ҳатто дар роҳ бидуни истифодаи шоткаҳои мошин то суръати 60 км/соат метавонед ҳангоми барфу борон роҳ равед. чӣ хел шумо метавонед ин маҳсулотро фурӯшед? ба ҳисоби имёна қариб ки 50% равандагон ин маҳсулотро харидорӣ мекунанд. шумо метавонед ба нуқтаҳои автомобилшӯӣ ё нуқтаҳое ки қисмҳои эҳтиётии автомобил мефурӯшанд ин маҳсулотро пешниҳод кунед ва онҳо ин маҳсулотро худашон мефурӯшанд. масалан, шахсоне ки мошин мешӯянд, онҳо метавонанд ба ронандагон ин маҳсулотро пешниҳод кунанд ва аз фурӯши ин худашон низ фоидаи иловагӣ ба даст биёранд. биёед мебинем, ки шумо дар як моҳ чӣ қадар фоида ба даст меоред. арзиши як қутии Aston Sea барои фурӯшанда 70 сомонӣ аст. шумо қутиро ба нуқтаҳои мошиншӯӣ ба нархи 140 сомонӣ медиҳед. барои мошиншӯиҳо харидани як қутияш ба нархи 140 сомонӣ аз шумо фоиданок аст, зеро ӯ як қутиро дар 15 мошин истифода мебарад ва агар бо нархи 15 сомонӣ сари як мошин, пас аз 15 мошин 225 сомон ӯ аз як қутияш 85 сомонӣ фоида мебинад. ба ҳамин тавр фоидаи софи шумо аз як қутии фурӯхта 70 сомонӣ аст. дар як рӯз мошиншӯӣ ба ҳисоби имёна 10 мошин мешӯяд. агар ба 5 тоаш фурӯшад ин маҳсулотро, пас дар муддати 3 рӯз як қутӣ, дар як моҳ 30 қутӣ мефурӯшанд. ба ҳамин тавр фоидаи моҳонаи шумо ба 2100 сомонӣ танҳо аз як нуқтаи мошиншӯӣ баробар мешавад. дар хотир гиред, ки танҳо аз як нуқтаи мошиншӯӣ худатон хулоса баровед, ки дар шаҳратон чанд нуқтаи мошиншӯӣ ҳаст ва фоидаи як моҳаи шумо чӣ қадарро ташкил медиҳад ҳангоми ҳамкорӣ бо ҳамаашон. фарз мекунем, агар шумо бо 5 тоаш кор кунед, пас фоидаатон дар як моҳ зиёда аз 10 000 сомониро ташкил медиҳад. инчунин шумо метавонед барои зиёд кардани фоида дар шаҳрҳои ҳамсоя низ ин маҳсулотро фурӯшед. хуб, ин бизнес зарчӣ аст, ки шумо метавонед ҳамагӣ ба маблағи 2000 сомонӣ кори худро оғоз кунед ва ба шумо харидани ягон хел аппарат ва ба иҷора гирифтани нуқтаҳои савдо лозим намешавад. шумо танҳо як бор маҳсулотро ба нуқтаҳои мошиншӯӣ мебаред ва дафъаи дигар онҳо худашон аз шумо талаб мекунанд. шумо миёнарави байни истеҳсолкунанда ва муштариҳо мешавед.